Ассалому алайкум, бародарон, апа хоҳарон, иншалло ки ҳама каса хубе. Бародарон, апа хоҳарон, чӣ ки гуфтем, мо алҳамдулиллоҳ хайр кардастем. Мақсад аҷак хидмон ина Қуръоно 350 та дигар биёи ҳиҷома, баъди ҳиҷома Қуръоно тура Қуръон метем, Қуръон дошта бошӣ, ном та менависем барои ҳаҷ 350 нафар. Як та дигар ина мошинка. Ина мошинка метем, хулоса ки 350 нафар як кас ҳаҷ меравад бародаро. Ба он хотир ҳаракат кунем, метро Тёплистан, чорум этаж, адресҳо, номерои телефон дар тори экран ҳастай. Биё иншаллоҳ ҳиҷома, бародар азиз. Ина инҷа фитобочка, микробочка. Ина чӣ хеле ки мебинед, бародарони азиз, бародарон омадан ҳиҷома кардистиян. Фитобочка чӣ хеле, акаҷон? Бочка бовар ки роҳат ҳиҷом. Чӣ хеле кардисехта? Ҳаҷоӣ. Машааллоҳ. Бародаро чӣ гуфтани? Бародарои бародаро биёед, бародаро биёед, ҷомаи хуб, муносибати хуб, ҷошон ба маънии хуб. Биёем, бародарони азиз, ҷои ҳарвақта дем метрои Тёплистанда дар хизматем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Чӣ қадар ки ҳамин чизро мебинед дар инҷа, ҳамаш ҳаст омода, метавонед ки биёед иншаллоҳ. Ассалому алайкум. Ина фитобочка, ду намуд массаж, бародари азиз. Баъди массаж Қуръон тура Қуръон мегирӣ мерай, ҳаҷ тура ном та да ҳаҷ менависем. Ина бародарони гиромӣ, акамон ҳиҷома кард, як китоби Қуръон туҳфаш кардем. Бародаро чӣ гуфтанд, якаҷон? Хуб, акаҷон, хуш омадӣ. Ҳамон камбишида боша, бахшиш. Ина бародарони гиромӣ, акамон ҳиҷома кард, Қуръонша гирифт. Бародаро чӣ гуфтанд, якаҷон? Обод бошад, саломат бошад. Бира ака, бихон, даҳамон дуо кар иншоалло. Ина бародарони азиз, биё иншоалло, ина китоботон ина инҷа тазадаги мондагианд. Кадоме ки ҳиҷома меяд Тёплистан, як китоби Қуръон туҳфа карда мешавад иншоалло. Хуб, бародарое ки Қуръон мехаре, биёи Қуръоно ҳастай. Мақсад Қуръоно ба нархи арзон фурӯхта мешаванд, без проблема. Хуб, бародари азиз, ина чанд намуд массажкунакҳои ҷойнамози электронияй, инаиш ҷойнамози тоҷикия, бародари азиз, электронӣ. Хай Қуръонои электронӣ, тоҷикӣ, арабӣ, ина иҷа бо ҳамаш арабияй. Баъд тамоми намуди боро, овои замзам, хулоса барои мардумагӣ бақувват кардан, барои ҳамхобагӣ аз зиёд кардан, ҳамаш ҳастай. Барои риш, барои чорни тимин, ина барои гирда, барои почкӣ, барои маз, барои тамоми аъзони баданат ҳаста. Ина барои нарг меган, я барои риш, барои чӣ бигӯм охи, маз, барои риша ҳавол кардан. Хулоса ки биёи ҳама чиз ҳаста, бародари азиз. Аллоҳ нигаҳбонту бошад, зинда бошед. Саломатӣ боша, ҳамаш мешавад. Саломатӣ ки набоша, ягон чиз намешавад. Бале, бале. Ина бародарои азиз, чӣ хеле ки мебинед, акамон дар фитобочка қарор дора. Фитобочка ака чӣ хеле дарунаш? Чӣ касе? Арақҳои ҳамун ранги бороми найсон боридеса, ҳамон чӣ кидест. Ина фитобочка барои мақсад воспалени хиниктонро баровардан, барои вазн пафтан, барои намакро гум кардан. Баъдан баъд ҳамон бадане ки рак шидагия мақсад мулоим мешавад иншоалло. Баъди мебурӯй, чӣ хеле гуфтем, се намуд массаже: рушнои, аппаратай, вакуумни массаже. Баъдан ҳиҷома мегирем, бародарони азиз. Биён иншоалло, дар хизматем. Мо ҷои ҳарвақта дорем метрои Чоплистанда, чорум этажда, номеро ва адресҳо. Ассалому алайкум, дӯстон, бародарони гиромӣ. Чӣ хеле ки мебинед, акамон меҳмон шудагия, ҳиҷомаш кардем. Машаалло, беҳтарин хунаш баромада. Якум бора гирифтеса. Акаҷон, чӣ хеле? Чӣ хеле кади сехта? Бародаро да чӣ гуфтани? Хоб, бародарони азиз, чӣ хеле ки бародарро фаҳмиде ва гӯш карден, биёен иншоалло, сабук мешавад. Чӣ пуштон ракашӣ дорад, чӣ дард дорад, чӣ хастагӣ вазбинӣ дошта боша, иншоалло ҳиҷома мекунӣ, ба хости Аллоҳ сабук мешавад, ҳам шифо меояд иншоалло. Хоб, бародарони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед, фитобочка ҳаст. Баъди фитобочка мебурем, се намуд массаж: рушной, аппарат, банки массаж. Баъдан банка мезанем, ранги акамон хунтона мегирем иншоалло. Номера ва адресҳо ҳаст, бародарони гиромӣ. Касоне ки нав дар сайти мо обуна шед, подписаться кард, ҳазор раҳмати калон барои дастгириятон, ай ҳамаи шумо миннатдорум. Касоне ки нав меҳмон шудак, подписаться, лайка фаромӯш накунед. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Доруҳои табобатӣ барои ҳар яки мову шумо. Самюан барои фарбеҳ шудан, равғани сиёҳдона, эпимедиумная паста барои простатит, миноксидил барои ғафз кардани риш, масла хилби барои дарди гурдаҳо, капсулаи сиёҳдона барои тамоми дардҳо ва инчунин мағз барои зиёд кардани алоқа бо ҳамсари худ. Маълумоти бештар ба рақамҳои рӯи экран буда тамос бигиред бо нархҳои дастрас барои шумо. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия равон карда мешавад. Барои шумо саломатии хуб хоҳонем.